бо шурӯъ гардидани мавсими баҳории сафарбарсозии наваскарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ, чун дигар шаҳру ноҳияҳо, ҷавонписарони ноҳияи Ҷаббор Расулов низ бо дарки худшиносиву ифтихор доштан аз ватану давлатдории миллӣ ва иҷрои қарзи шаҳрвандии хеш ба комиссарияти ҳарбии ноҳия ҳозир шуда, якдилона эҳсоси ватандӯстии худро амалан бо пайвастан ба сафи қувваҳои мусаллаҳ нишон доданд. бо иштироки роҳбарияти ноҳия, волидону даъватшавандагон ва намояндагони неҳодҳои гуногуни давлатӣ дар маркази ноҳия ба муносибати рӯзи давлатшаванда чорабинӣ бошкӯҳ доир гардид. гуфта шуд, ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ нишони ҷавонмардӣ ва шуҷоату қавииродаги ҳар фарди худшиносу ватандӯст буда, иҷрои ин рисолат ифтихору сарфарозии ҳар соҳиби ватанро бозгӯ мекунад. дар замони соҳибистиқлолии мамлакат марҳила ба марҳила ба рушди инфрасохтори қисмҳои низомӣ, шароити хизмат ва фаъолияти сарбозону афсарон дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон хубтару беҳтар гардида, барои сарбозону афсарон имтиёзу имконатҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. имрӯз ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон мустаҳкам гардида, он ба яке аз сохтори нерӯманди муҳофизи ватан табдил ёфтааст. дар маросими гусели навдавашавандагон падару модарон иштирок намуда, изҳор доштанд, ки ободиву оромии ҷомеа ва пойдории сулҳу суботи сарзамин аз хизмати содиқонаи сарбозону афсарони қисмҳои ҳарбӣ мебошад ва ба ин муносибат ба навдавашавандагон барои хизмати софдилонаву адои қарзи шаҳрвандиашон фотиҳаи нек доданд. баҳри болидарӯҳии наваскарон аз ҷониби бахши фарҳанги ноҳия барномаи рангини консертӣ иборат аз суруду таронаҳои ватандӯстона пешниҳод карда шуд.